Салом алейкум дӯстони азиз, созе назарин саломати хубай бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам пеши замира омадагем. духтаро киртои беҳад фасон овардагай, ҳам кирта ҳам двойка марамат биёен. қариб ҳамаш 100 сомон, баъзе чизош 120 сомон, 3 модел 4 модел 620 сомон, дигар ҳамаш 100 сомонӣ. хулоса бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза мешава. Якм дарвоза ки ворид гаштан чорум қатор дасти рост ҳафтум контейнер. марҳамат биёен аз наздик бинен. духтарако ҳозир киртоша якта ба якта нишон метем. нигоҳ кунен. киртои фасона диден 120 сомон. ина балшмеркай размерои ваям баталам меёбен. ду се расветкаи хушрувай 120 сомонӣ. касседа дар кор пуштошонам вай душтая хушру мана марамат касседа дар кор. занҳои азиз муроҷиат кунен, доставкатон мекунан ё ки биёен аз наздик хутон бинен. ина 100 сомон. итальянка 100 сомон. бозори Корвон тарафи пажаркада ира бинен. охи чихе фасона қа хушрӯай киртошон мана марамат. иша ишда фасона иша ишда фасон. гулианора мепурсен. ина гулианор иҷода нигоҳ кунен чанд моделай ҳамаи ҳамино ёшан 100 сомон. шок цинак духтаро марамат доставка доран. хуш хабар духтарако бисёриё доставка мехостан аз магазини замира. доставка дига ҳаста. ина биёен хоҳен биёен аз наздик бинен, хоҳен дархост кунен доставкатон мекунанд. иқай фасонакай ва ибу материалша намеген талянка я ай камондагай духтаро расчётотона гирен киртагир бошен. марҳамат биёен пеши замира харидорӣ кунен. ана баъд бу модели фасон ҷада чандта дора ҳозир увошам нишон метем. ана у модели тигр чихелиай ина моделам биненда духтаро чихе фасонакай марамат. ирам шок бовар кунен беҳад хушрӯвай ирам арзон кардагиай 100 сомон ва ира диден духтарако 100 сомон. марамат материалаки фасонаки хушрӯдоингай марамат касседа дар корай биёен пеши замира харидорӣ кунен. айвай бо рангош ҳаста ина марамат. ин тарафа мама 100 сомонӣ. ман аз ин тараф чизе ки мегирен 100 сомонай. иша ишда фасон иша ишда фасон. мана дидена моделора қа моделиш фасонакай бо остинакоша намеген духтаро. остинош катянам хе фасони хушрӯ ҳамагӣ 100 сомон. инои фасони доинг духтарако дар ҷои замира омадагиай доставка дора. размер то 60 ҳаст. нарх бошад шок 100 сомон. 100 сомон. ина марҳамат паплини доинг мепурсиден шушта мепушен паплинаки фасони хушрӯвай биёен пеши замира. аз ино чанд ранг астай. хулоса инами тараф қариб ҳамаш 100 сомон 120 сомон лекин бештараш 100 сомониай. биёен бозори Корвон наваё чиан рангоша бинен чихе бисёрай. бозори Корвон тарафи ира бинен ишам фасона. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти рост чорум қатор духтаро. чорум қатор ки медроен чорум ҳафтум контейнера ҳафтум контейнер. мана иам 100 сомай ваям 100 сомай. дига ҳамаш 100 сомон. рақамош ҳаст. ин овози замирарам фаҳмиден. рақамош ҳаст дар рӯи экран нависен доставка дора. ини болобудагиёшам 100 сомай. ия 120 сомай. ия 120 сомай. духтаро ини болобудагиёам 100 сомиян. ина марамат аз иноям метонен ки дархост кунен. ами қадвойкои фасон омадай духтарако нигоҳ кунен дар ҷои замира двойкачода гап нест. нарх ку шок бовар кунен шок 120 сомон. паплинаш бели мандояй як борак бинен дар расветкора чихе расветкаакои хушрӯ дора. моделои фасонай ҳамагӣ тамошо бинони азиз ҳамагӣ 120 сомон. ини 31 шам бинен 30 чихе хушрӯвай. бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер. медонен чи хушхабарияй ки замира дига доставкатонам мекуна. инаиҷа ё 100 сомия ёш инай кирта рубашка боша 100 сомон. диден чихе хушрӯ. иям фасонай 100 сомоне. нархи беҳтарин духтарако марамат касседа дар корай пеши замира биёен. духтарако нигоҳ кунен иқаи двойкача фасонай бовар кунен аҷоиботай марҳамат 100 сомон ҳамагӣ 100 сомон дар ҷои замира буркушкатиай аҷоиб хушрӯай нигоҳ кунен иҷа чандта расветка дора.
хоҳен хонапӯшак мешава хоҳен мисол ягон касе устин калтапӯша ягон ҷуравак да модели нағзай ина марамат дидена брукошон клёши фасони хушрӯ каседа дар кораи ҳамагӣ 100 сомон и 6 фасона и 6 фасон 100 сомон духтаро успед кунен тамом нашава бозори корвон ина ино 100 сомон инош 120 сомон бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер и тараф чӣ киртае ки мебинен ку духтаро ҳамагӣ 100 сомонай киртаи фасон мековен духтарако марҳамат пеши замира биёен бо нархи дастрас анамихе киртора харидорӣ кунен 100 сомона материалш бо ипек будай диден духтаро мана диден чӣ хеле хулоса ай пеш бо биёен тамошо кунен 100 сомон ина марамад иҷада бо киртои румолдорам аст ана инамуд киртоям ҳаст большимерка се расветка доштаи духтаро марҳамат ина аднатониёра диден чӣ фасон румолдоракои хушрӯ иам 100 сомай мана киртои румолдор 100 сомони духтаро чанд расветка дора ва хушхабар ияй ки аз и пас замира доставка кушодагиай хоҳен ина интихоб кунен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер инаи болопӯшакои паплинаки сабукакам ҳамаш 100 сомонияна мана 100 сомон ина кадомеша мегирен 100 сомонай ана баъд ина ё чи анақа хушрӯ туфтестай ира бинен 120 сомон италиянкая духтаро аҷоиб фасонак будай мана материалаш хушрӯвай узороша бинем бо чихе фасонакай ҳамагӣ 120 сомон и модело доставка ҳастай бори дигар такрор кунем доставка ҳаст тамошо кунен интихоб кунен дар равакак шумода бурда доставка бикунан ира бинен чихе хушрӯчай мана ишаишта фасон ишаишта фасон тамошобинони азиз касоне ки анамхе халатои фасони замираро интизор буданд марҳамат бо омад бисёриёда нарасида буд ина омадагиай бори навинкаш чанд сомай ёкиҷон 120 сомон марҳамат каседа дар корай 120 сомонӣ фақат сиёҳуш астай то размери 58 аст дигар расветкошам аст дигар цветам доштаи диден то 58 размер дора марҳамат ҳам хушрӯчае ки озима аз наздик я бурак ай наздик ма сангчоша нишонтон бутиём ина сангои фасон модели дубайскай каседа дар корай айчлаш то 58 размер ҳаст нарх 120 сомон хушхабар духтарако доставка низ доранд ҳамин қадар навор мегирифтам бисёриё хоҳиш мекарданд доставка ина ки доставкаям кушодагиай замира интихоб кунен доставкатон мекунам анаи киртои большимерка размерои баталай то 200 килога то 150 килогара мешава нархш 100 сомон чихена аст як расветка дора расветка аст фисташкови будай кирпични будай хулоса рақамҳо ҳаст барои маълумоти бештар метавонен мустақилона замиракати ҳам суҳбат шавен элон духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен киртои фасони распродажа кам мондагиай фақат размери 50 мондагиай медонед 48-50 мондагиай размерош 100 сомон кардагиан беҳад хушрӯчай доставка низ ҳастай касе ки омада наметона замира да нависен доставкатон мекуна анами киртоям хушрӯ айно размер аста ай и моделш размер ҳаст инаминоям дидена духтарако нархошон медонед ҳамагӣ ира бинен чихе хушрӯ 100 сомон белмандоя паплинакшон 100 сомон уошам миёшам 100 сомонӣ марҳамат иҷада кирта бисёр астай ҳамаш ина и тараф 100 сомонай мана ёра бинен чихе хушрӯ бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер пеши замира биёен духтаро